дуруд бар шумо дӯсто бародарои азиз кадометон ки сафар карданен ба хонаи Аллоҳ аз душанбе ширкати Мадинатур тури хуча кушодагай ва як моҳи рамазон метонен ки равен дар хонаи Аллоҳ тоату ибодат кунен, шаби қадра дар макони муқаддас дар хонаи Аллоҳ гузаронен. кадомоитон ки сафар кардан мехоҳен дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. аз душанбе ба Мадина, аз душанбе ба Макка, ами дили ватан худаш 19400 сомон 15 рӯза шай ва 24500 сомон 20 рӯза шай. буду хӯрокуш ҷои ховуш дар дарунаш дохил меша. ана дар наздикии Мадина ва дар наздикии аму Макка пиёдарам мерен. ана 20 рӯзаш боша 24500 сомон тоҷикии худмонай 24500 сомон 20 рӯзаш се вақт хурду хӯрокуш дар ҳамин дохил мешава ва плюс гаснисаш дар ҳамин дохил мешава ва плюс боз мисол мошине ки гасниса мерава ба Мадинаву сайругашт мекунен, мошиношон бепулай нависонен.